ҳар яки мо чизҳое дорем, ки ба он боварӣ дорем. орзуҳое, ки мо мехоҳем амалӣ кунем, мушкилотҳое, ки умедворем ҳал кунем, шояд оилаи вайроншударо барқарор кунем, вазни зиёдатиро гум кунем, аз одатҳои бад даст кашем, бизнеси худро оғоз кунем. вале баъзан баъди оне ки муддате мегузарад, моҳ аз моҳ, сол аз сол мо тағйиротеро намебинем. бисёр осон аст дастҳоро поён намудан ва гуфтан ин ҳеҷ гоҳ рух намедиҳад, ин ҳеҷ гоҳ беҳтар намешавад, ман бояд бо ин розӣ бошам. ҳамаи мо аз дард мегузарем, аз нокомиҳо, аз талафот. Дард ин ҷузъи ҷудонашавандаи ҳаёти мост. бисёр осон аст дастҳоро поён намудан ва гуфтан чаро ин маҳз бо ман рух дод. баъзан мо чизҳоро менигарем ва намефаҳмем чаро ин гуна аст. муҳим бояд донист, ки дар ин ҳолат чӣ бояд кард. дард моро тағйир медиҳад. ҳолати дардноке, ки ба ту маъқул нест, дар ту чизе бунёд мекунад, ки ин ба ту лозим аст. ва дар охир ин ҳам мегузарад. ту аз уҳдаи ин ҳам мебароӣ, аммо аллакай ту дигар мешавӣ. дар ин ҳолатҳои вазнине, ки ту ба худ нестӣ ва бо дард меҷангӣ, ин шояд ба ту маъқул набошад. дард чӣ гуна туро тағйир медиҳад, аз ту вобаста аст. ё ту ғазабнок мешавӣ, ё беҳтарин мешавӣ. душманон танҳо интизоранд, ки ту таслим шавӣ. гӯё ту чизеро наметавонӣ, аммо ту ба онҳо бовар накун. орзуятро аз хотир набарор. ҳар вақте ки ту дар бораи орзуят фикр мекунӣ, он гунае аст, ки ту онро аз ифлосиҳо пок мекунӣ. ин вақти туст, ин имконияти туст. тарсро як тараф гузор ва бигӯ ман боварӣ дорам. ин сол соли ман аст. имсол ман беҳтарин мешавам ва ба тамоми мақсадҳоям мерасам, барои он ки ман боварӣ дорам ва ман метавонам.